Prezidenti Turkmaniston Qurbonguli Berdimuhamedov ba munосибати ҷашни Рӯзи Қолини Туркманӣ ва Рӯзи велосипед ба мардуми Туркманистон изҳори табрикоти ирсол намуд. 31 май дар кишвар ҷашни оммавии Рӯзи Қолин таҷлил карда шуд. Hanımlar ve cenaplar, sizi bütün dünya velosiped günü ve payitahtımızda velosiped binasının açılma olan tüytürüp. Тибқи иттилои матбуоти давлатӣ дар ҷаласаи ҳукумат рӯзи 29 май президент аҳолиро бо рӯзи умумиҷаҳонии велосипед табрик кард. Ҳамаи ин дар пасманзари пандемияи умумиҷаҳонии COVID-19 сарфи назар аз тавсияҳои Созмони умумиҷаҳонии тандурустӣ оид ба зарурати нигоҳ доштани масофаи иҷтимоӣ амалӣ шуда истодааст. 7 апрел дар Туркманистон рӯзи умумиҷаҳонии тандурустӣ бо марш бо велосипедҳо ҷашн гирифта шуд, ки тамоми қаламрави кишварро бо иштироки 7000 нафар фаро гирифт. Дар айни ҳол Туркманистон ягона кишваре дар минтақа боқӣ мемонад, ки мақомоти расмӣ ҳанӯз ҳузури сироятёфтагонро эътироф накарданд. Қаблан расонаҳо хабар дода буданд, ки мақомоти Туркманистон сироятёфтагонро аз коршиносони Созмони умумиҷаҳонии тандурустӣ пинҳон мекунанд.